имрӯз тахминан соати 12:30 дар кӯчаи шарқи мавзеи бозори марказии Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд бинобар беэҳтиётона истифода шудани дастгоҳи оби ташнашика ва баланд будани ҳарорати ҳаво балони гази оксиди кисларод таркид. баъди ба амал омадани ҳодисаи нохуш 8 нафар сокини вилоят ки дар бозори марказии Панҷшанбе ба фурӯши молу маҳсулоти чакана машғул буданд ба беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хуҷанд интиқол ёфтанд. ҳоло дар натиҷаи ин таркиш 10 нафар атрофиёни ҳамон ҷои мавзеи хариду фурӯш осеб диданд ва ҳоло ин гурӯҳи 10 нафара дар беморхонаи клиникавии шаҳри Хуҷанд қарор доданд. вазъи саломатии онҳо ҳанӯз дақиқ нест, чунки духтурон барои беҳтар кардани вазъи саломатии онҳо корбарӣ карда истоданд. дар натиҷа 8 нафар захм бардошта, баъди расонидани онҳо ба беморхонаи шаҳрӣ аллакай 6 нафарашон бо муайян шудани осеби сабук ба хонаҳояшон ҷавоб дода шуданд. ҳолати саломатии 2 нафари осебрасидагони дигар хуб арзёбӣ мегардад. ҳодисаи мазкур аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мавриди таҳқиқ қарор дорад. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Оybов барои барномаи иттилоотии хабар.